Салому алейкум, тамошобинони азиз. Хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯза навори мо, тамошобинони азиз, танҳо дар бораи кор мешавад. Ман бисёр смсо мешавад ки якта видео кунен полностью ами коре ки ман дар куҷо кор мекунам ва ман чӣ хел кор мекунам, правилаҳои мо чӣ хела, ҳамаша барои шумо имрӯз кӯшиш мекунам соддаю оддӣ када бо забони оддии худмон ана тоҷикии худмон буфаҳмонам барои шуморо. шахсоне ки кор кардан мехоҳен внимательно тамошо кунен, чизеро ки намефаҳмен дар комментария бинависен, ҷавоб метиҳам. шахсоне ки нав дар командаи мо регистратсия шудаги барои шуморам тааллуқ дора ана ҳамин видеои имрӯза. видеои имрӯза танҳо боз мегӯям дар бораи кор дар компанияи Faberlic мешавад. якум мақсад, мо шахса вақте ки регистратсия мекунем, ҳамаи даниёшона мегирем, регистратсия мекунем, чӣ кор кардан дар кор ва чӣ гуна правилаҳо дора компания дар бораи ҷадвали ойликҳо бигем объёмная скидка. аз ҳамин сар мешавад. ҳамин главни рол ҳамин рола бозӣ мекунад барое ки ҳамин регистратсия мешавад. кай пул мегирем, чӣ хел пул мегирем, дар куҷо пул мегирем. ман духтарои азизу меҳрубон, маркетинг план Faberlic. умедворам ки шумо мара бисёр хуб дидистед. ман бисёр кӯшиш кардам ки барои шуморо якта видеои качественни хушрӯ иное ман ҳамаша чоп карда бировардам ва меҳнат кардам ки барои шуморам ягон чи фаҳмо бошад. мана духтарои азиз, вақте ки мо регистратсия мешем, бизнес 1500 рубл сар мешавад бепулам, бепулша бо як мавзӯи дигарай 1500 рубл сар мешавад. вақте ки шумо регистратсия мешен, шумо 50 балл мекунен, 1500 да шумо первишага мегзарен. фақат ки каталоги ояндаш, вақте ки каталоги нав сар мешавад, шумо падаркатона мегиред аз тарафи компания. дар бораи падаркаҳоям ҳозир гап мезанам. дар компанияи Faberlic то лични объем 50 балл набошад, 50 балл ин мисол 5000 рубл мешавад, 3500 рубл мешавад. метавонед ки дар 5000 рубл ам шумо харид кине 50 балл шавад, мешавад ки дар 3500 рубл ам шумо харид кине 50 балл шавад. мақсад фақат духи бигиред, духи баллш бисёрай. то шумо лични объемтон 50 балл нашавад, шумо ойлик намегиред духтарои азиз. масалан шумо 50 балл мекунед, якта одаме ки шумо мебиёред дар тактон регистратсия мекунед, вай 50 балл мекунад, мешавад 100 балл. 100 балл мешавад. шумо аллакай 19 сомонӣ, иҷа сомонӣ каси ба 180 рубл мешавад, 19 сомонӣ ойлик мегирем. мана консултант мешем, 100 балл кишид, 3% консултант кишиде 19 сомонӣ ойлик мегирем. баъде ки бо каталоги оянда кӯшиш кардем, командатон кати хутон 50 балл ҳама вақт ҳар як каталоги мо 21 рӯз давом мекунад. баллои мо аи каталог ба следующий каталог намеравад. 21 рӯз давом мекунад. муҳлати 21 рӯз мо чанд балле ки мекунем, охири каталог компания ҳама баллои моям нол мекунад. айрӯи баллои кадагимон мо дамана ин маошҳоя метия аз каталоги нав бо аз нол сар мешавад. шумо фикр накунед ки и 50 балл каде следующий каталог бо 50 балл мекуне, оҳиста оҳиста муҳлати чанд қайда ки шумо 3000 балл ки каде директор меше, тамом баллои шумо нол намешавад. агар компания и баллои моя нол накунад, банкрот мешавад. барои ҳамин қад компания банкрот мешавад, мо не. ана барои ҳамин қад ҳар як каталог баллои мо нол мешавад. лекин в чём суть? ин чӣ маъно дора? ҳамин ин сумма на команду ойликҳо. шумо метавонед аз ҳамин ойликҳо бисёр бигиред ё ки кам бигиред. консултант шуде 19 сомон, старший консултант шуде 79 сомон, лидер шуде 356 сомон, старший лидер шуде 792 сомон, витси директор шуде 1485 сомон, ана старший витси директор 2000 сомону 2500 сомон бигем да. директор ки шуден мана қариб 4500 сомон да. амихе шумо метавонед ки аз ин ё ки кам кор кунен ё ки зиёд кор кунен. мисол аз шумо мефаҳмонам. ана ин ман
якум методи солнышкаша мефаҳмонам. Методи солнышка ки мо кор кунем, агар аз ин мо бисёр кор мекунем, аз ин маош мо дар 21 рӯз зиёд кор мекунем. Агар директор шудем, ин мана ин апаи ман моҳира кеси ман кор мекуна, апаи моҳирам. Ана ин апаи ситорам. Так, бо ман метонам ки мана ин анамин методи солнышка ном дора. Ин ман, ин одамое ки ман дар таги худам фақат методи солнышка киси регистратсия кардагиам. Мана ин мешава апаи шукрия, апаи мадина. ин одамо аллакай да ман кор мекунанд. Инаш мешава парвина, инаш мешава сумайя, инаш мешава дилором. агар ки ана ҳамин одама ман регистратсия кардам, ҳамаи ино кор кунам, ин методи солнышка ном дорад. ана ихедам ойлик бисёр кор мекунем. ана и метод кати на ман на командам кор намекунем. Барои чӣ? Барои ки вақте ки ино кор мекунанд, ягон чиза кас мекунанд, фоида танҳо ман мебинам. Танҳо ман. ино ойлик хеле чизо метонанд гирифта, лекин основной пули калона ман мегирам. ман дар ҳаётам то имрӯза ба ин метод кор кардаги нестам ва намекунам. методи марковка кати ман кор мекунам. командаи мана методи марковка кати кор мекунам. методи марковка чӣ ном дорад? дар якум мо ду каса дар таги худмон регистратсия мекунем. ана дута апаи ман моҳираю ситора. ана таги моҳирада мунира, таги ситорада так санобар. ана мехоҳад таги мунирада бо мешава дилноза, таги санобарда мешава шаҳноза. мақсад ҳамин хел ин духтаракое ки ҳозир ман ҳамаашон ном бурдам, ино аллакай дар командаи ман кор мекунанд. ана ин методи марковка ҳай. ба фикри ман хушрӯ фаҳмондестам. ин методи марковка ҳай. то званияи лидерия ман иноя ёрдам мекунам. званияи лидери мана званияи лидери мана то 600 балл бо мешам аз паи ситора. ана ин метод кати ин фоидаи худша мебина, инуш фоидаи худша мебина, ҳамихе ҳамашон фоида мебинанд, лекин маоша ай ин мо кам мегирем. сумма на команду мешава. мақсад моҳира лидершип пули лидерия мегира. мана лидер 356 сомон моҳира мегира. мана 356 сомон моҳира мегира. аллакай ай 4500 сомон. так минус мешава ай ойлики ма пули моҳира. ай ойлики моҳира минус мешава. инаш агар старши консултант шава, старши консултант ин 79 сомон. 79 сомон. аз ойлики ин минус мешава 79 сомон. ҳамихе ойлики ман ҳам да ипарам, ҳам да апаи моҳирам, ҳам да апаи ситорам тақсим мешава. то кадомеш ки чанд бали кадагиан тақсим мешава. боқимондаи пул ба даман мегзарад. анамин ба даман мегзарад. чанд ховай 1000 сомон боша, ховай чанд суме ки зиёдтӣ мон, ана баъд даман мегзарад. нарс фаҳмондам духтаро. ана ҳамин метод кати ман кор мекунам. беҳад осон аст. шумо нагӯе ки ман наметонам. и одам нест, одам ҳаст. просто ҳаракат кардан дар кор. шумо фикр накунед сайда блогерай ҳама сайдада менависа. командаи манда зиёда аз 40 та директорай. ман ҳамаи ба то директория ёрдам намекунам. хо агар ман 100 кӯшишам накунам, аз тарафи ман наставник директор фақат мотиватсия роҳи бизнеса нишон додан. тамом. ман ёрдам мекунам, намекунам, не ёрдам мекунам то лидерия. якта линияшда ёрдам мекунам, дуюм линияшда
якта линияи апаи моҳирам да ёрдам мекунам, дуюм линияшда бояд апам худаш линияша пеш барад. агар ки ҳамаи ина ман ёрдам кунам, барои чӣ моҳира да кор омадагия? Мана саволи оддӣ. Ман агар ҳамаи ҳамин моҳира биёрум директор кунам, ин барои чӣ кор омадагия? Ин дарши кор намекунад. Навичоко ин шумода тааллуқ дорад. дарши моҳира кор намекунад. Якта проблемачаи зиндагиш бироя, ай группа мебироя, мерава, команда бесоҳиб мемонад. Ман аллакай зурум намераса, команда калон шудагӣ, моҳира фақат 50 балл мекунад. Обязательно 50 балл обязательно бояд. Ҳар як каталог, ҳар як то 50 балл накунӣ, маоши на консултанти, на старши консултанти, на директори ягонташ намегзарад. Ина фаромӯш накунед. барои ҳамин он шахсоне ки худшон меҳнат мекунанд бар баробарди мо ҳаракат, ман бинам дар командаи ман қати ман кадоме ки кор мекунад чаққона, ман вай да тез ёрдам мекунам, балки вай ҳаракату вай алобе ки энергия ки дар танаи вай мехоҳад кор кардан, ман ҳавая дубора мекунам, вай одам тезтар пеш меравад. рафта ки моҳира кор накард, ин ягон зиёну зарар надорад. Манаин мунира мегирад званияи лидерия. рафта ки моҳира кор накард, ин пул намегирад. ин пага чанд вақтам гузара биёя гӯя ки ман кор кардан мехоҳам, то ин линияҳои дигаша ба қувват накунад, ин маошда намегзарад. ҳар як кас ай меҳнати худаш кардагӣ ойлик мегирад. ана ҳамина фаромӯш накунем. ана ин таблицаи вознаграждения. ҳай духтаром, ина ман ҳозир ҳамаша шумода мефаҳмонам. ин бонусҳо ба забони русию тоҷикӣ ҳардушам ҳаст. ин бонусҳояй. вақте ки одам директор мешавад, 3000 балл мекунад, личный объем обязательно 100 балл бояд бошад. мана директор ки шудӣ, обязательно 100 балл мекунӣ. 3000 балл ки кардӣ, директор мешавӣ. ин агар ки дар муддати 8 каталог, 9 каталог нашида шумо директор шавен, 9 каталог нашида шумо директор шавен, 2 бор подряд, мақсад мана ин каталог 21 рӯз давом кард, директор шудӣ, следующий каталог бо 21 рӯз давом кард, бо директор шудӣ, 55000 сразу бонус мегзара шумода. личный шоттонда. Да картани личный шотти регистрационни номери шумода, личный кабинетонда 55 сомон бонус мегзара. рафта шумо ана ҳамин званияи директория бо 6 бори дига шаве, обши 8 бор ки шава, бо 55000 дига мегзара. агар ки шумо як бор директор шуден, дуюм бора ғалтиден ай директори, сеюм бора директор шуден, рӯ 70 нашавен, ана ҳамин 55000 шумо ай даст метиҳен, следующий 55000 ҳаштум каталоги закрит карден, шумо обязательно фақат 55000 мегирен, 110000 не 55000. ана ҳамин бистри стартуш ана ҳамин маъно дорад. ана старший директор чӣ маъне дорад? вақте ки шумо хоҳ агар личный объемтон анамин групповой личный объем 100 балл, групповой шумо анамин 5000 балл ки ҷамъ мекунем, старший директор мешавед. лекин агар ки аз ана ҳамин одамое ки лично дар таги шумо худтон регистратсия кардагиена якташ директор биёя, шумо обязательно ай мана ин линиятон хо бош, шумо фақат 2 линият катику намерен, бо линия мекушоед, ина лидер кардем, бо як линия дига мекушоед. ин обязательно 2000 балл отриф. отриф чӣ маъне дорад? отриф надошта боше, ай звания меғалте, ойлик гирифта метоне, неким ҳамаи ойлика наметоне гирифта. ойлика он шахсе ки дар таги шумо директор шудаде вай мегирад. агар шумо 2000 балл отриф надошта боше, ай дига командатон. ана духтарои азиз, ман бисёре аз дар комментария нависидан ки дурӯғ мегӣ, ту иққа пула айгиҷо меёвӣ, иққа зиндагие ки ту кадести, мақсад мардакои ҳозира када наметонанд. ҳамихели комментария ма хондум. ту айкиҷо меёвӣ иққадар пула? духтаро, директор 41000 рубл мегира. ин вақте ки қати командат кор кардӣ, директор ки шидӣ, 41000 рубл мегирӣ. старший директор 61000 рубл мегира. лекин анаки нигоҳ кунем, ман партнёри компанияи Фаберликам. ман директор шудам, старший директор шудам, серебряный, золотой, рубиновый, бриллиантный.
элитный, национальный, старший национальный, международный, старший международный партнер да ман қарор дорум. Ана ҳамин звания да ман қарор дорум. Аз рӯе ки ман агар ба методи солнушка кор кунам 1 миллион мегирам, ойли ки ман 1 миллион мешава, лекин ман 3 маротиба аз ин кам мегирам. Дами 200,000 ман спокойна ҳар як 21 рӯз пас аз анамин компания Faberlic фақат ман ойли ки манай духтаро. Ана акан ҳозир ман шумода мегум. Бонусора ман 110,000 гирифтагиам, 27,000 старши директория гирифтагиам, 110,000 серебряный директория гирифтагиам, 165,000 золотой директора ман гирифтагиам, и пула дар ҳақиқат дар дастам гирифтагиам. Мана ана амин звания ҳар як ин звания духтаромо 8 бори кишидем, маҳкам ки кардем, баъд компания мода ана ҳамин пулоя мегзарона. Ман ана ҳамин бриллианти директора ҳози маҳкам кардагиам 330,000 гирифтам, болои 200 чанд ҳазори маоши ҳар моҳама дар болои ин монду ман мошин харидам. ин диз ягон ҷои дурӯғ нест, фиреб нест, фан нест, ин дар ҳақиқат валлоҳӣ ана ҳамин пула ман гирифтам, дар болош ойлик ма монду, пули хӯрдан ма ҷудо кардам, 400,000 ушта ман мошин гирифтам. ана ин ҳамин каталоге ки ҳозир рафтеста, иншоллоҳи раҳмон худованд розӣ боша, ман аз статусум нағалтам, элитни директория ман закрит мекунам, манда 500,000 рубл ғайр аз ойликам дар лични шоти ман мегзара духтаро, ман ҳамин 500,000. дальше агар ман национальни директория маҳкам кунам 1 миллион манда шотумда мегзара. ин ҳамаш пули тозаю ҳалоли манай. ман имрӯз наомадам ки пагаҳ гӯям ки ман ҳамин қапул мегирам. ин тез намешава. он шахсе ки дар соҳаи бизнес успешни мешава, пешрафта мешава, обязательно шумо вай одама таҳкобӣ кунед, вай ками камаш 10 сол дар зиндагӣ азоб кашидагия, 10 сол ками камаш азоб кашидагия. одаме ки азоб кашидагӣ набоша, сабру тоқат карда надошта боша, дар соҳаи бизнес пешрафта намешава. бовар кунед, бизнес барои ҳамае, на ҳама барои бизнес. тоқат надоранд шахсот, занҳое ки мо регистратсия мекунем, як бор ду бор заказ мекунанд, тоқат надоранд. духтаро бовар кунед, ҳар як каталог ман 30-40,000 да харид мекунам, 30-40,000 спокойно харид мекунам. клиентом дароӣ мекунам, худам барои хонам истифода мебарам, мекунам, очам дароӣ мекунам, но исроф намешава. бовар кунед. дугонаҳом да заказ бепул роӣ мекунам, ман да баълу шумона тамом. бовар кунед. ана ин ҳаминам лестницаи успеха. мана аз 3% консултант ки сар мешавад духтаро, агар ки мана инҷа ҳаст, агар ки генеральный партнёр ки шавӣ 55 миллион бонус истодагия. ана ки ман иноша бо сами главниша шумода нагуфтам. барои старши директор шудан шумо бояд якта директор дошта бошанд, ёки ҳамин общий групповой баътон 5,000 киши шумо старши директор мешавед. барои серебряный директор шудан обязательно аз таги шумо, аз ана ҳамин линияҳои шумо дутта директор 3,000 балл моира мекунад, 3,000 балл ситора мекунад ва ба ғайри ин аз дигар отрифо ман 2,000 отриф ҷамъ мекунам. ана баъд ман серебряный директор мешавам. ай золотой директор даже да ёдум нест дигар, 1000 балл уже отриф дар корай, тамом. золотой директор да то 3 директор мана моҳира, ситора, дилором, ин моҳираям 3,000 балл мекуна, ситораям 3,000 балл мекуна, дилоромам 3,000 балл мекуна. ана баъд ман золотой директор мешавам. рубиновый директор да 4 директор дар кора. лично аз таги ман духтаро, глубина не таги моҳира да шава ман да фоидаш нест. фақат лично аз таги ман ани шахсоне ки ман регистратсия кардагиам. бриллиантный директор да аллакай инҷа 1 2 3 4 6 директор айстагад ки бироварди баъд бриллиант меши. баъди бриллиант аллакай элита да 3 боло меша. 3 директор бироварди баъд званият боло шудан мегира.
ҳатто ана ҳамин партнёрира дами момент ман 24 директор лична аз худам дорам. Ана ҳамин лична аз ман ана михел глубина не лична аз ман ана михали 24 директор шудагия, баъд ман партнёр шудагиям. Ана это ещё не всё, духтаро. Вақте ки ман хоҳам ки следующее звание ки ман кӯшиш кунам старший партнёр шавам, аз ана ҳамин 24 директоре ки дар таги ман регистрация шудагиянд, 6таш бояд ки званияи бриллианта дошта боша. 6таш бояд ки званияи бриллианта дошта боша. Ман ҳамин званияро дошта боша. баъд ман мешавам старший партнёр. баъд ман метавонам 8 каталог старший партнёр ки шудам 8 миллион бонус бигирам ба ғайр аз ойлик. дарши ҳамихе рафтан мегирад. ай 24 директор агар ман хоҳам ки управляющий партнёр шавам, аз 24 директор 12таша бояд ман бриллиант пурорам. 12таш ки званияи бриллианта ки гирифтан, ана баъд иҷаш 14 миллион ай ба фикрам 14 миллион бонус, баъдан 21 миллион, 40 миллион, оҳиста оҳиста охирда ана ҳамин 30 директор мекунӣ аз тагид. 30 директор ҳамаш бриллиант кишидан, ана баъд 55 миллиона мегирӣ. ман ҳоли нафаҳмидам ягон кас агар дар компанияи Фаберлик генеральный директор ай ҳама званияи охир шай. ман то анамиҷаро омадагиям. бинед ман чандта рафтагиям. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 лестница даем ман. мана лестница успехаи мо. ман 12 лестница даем. мана 1 2 3 4 5 та дига мондагия. инаш ҳози ман дар мушкила. ман даже дар фикри иш нестам ки ҳози қатиями команда кор кардестам, қати директорон кор кардестам. албатта ҳамара мехоҳад ки званияш боло бурад, лекин дига зури ман нарасидестай. то ҳамиҷара ман уже бигем ки остановка кардагиям. ана ин стартовая программаи компанияи Фаберлик. ин танҳо барои новичокҳо тааллуқ дорад. вақте ки одам якум бор регистратсия мешава, 1500 рубл заказ мекунад. якум шаб ҳар як каталог алиш мешавад. следующий каталог падаркаҳо бепул нестанд, 1 рубл да мебиёянд. следующий каталог бо бор заказ мекунад. ана баъд ай стартовая программаш омада падаркаи первишакша мегирад. дуюм шаг 50 балами 5000 рубл да мешава ки ними шага бигзари падарка қиматтар меям, мумкин ки 33 рубли ё 79 рубли биёяд. ҳами ай ҳама хубуш одами ба ақл ҳами бизнесе ки сар кард, ай ҳами 50 бал сар кунад. хубиш дар чие? вақте ки мо регистратсия мешавем, ҳамаи продуксияҳо барои мо 20% скидка ҳанд. ана 50 бал ки кардем, следующий каталог аллакай 26% скидка мешавад. хубиш ҳам 26% скидка мешавад, ҳам мо ҳама вақт маош мо намегирем. ҳами ҳар як каталог шумо 50 бали кунем, бурд мекунем, лекин шумо дар хонатон бора ҷамъ накунем. шумо ё чизи дар кории хонатона харидорӣ кунем барои худтон, ё ки заказ ҷамъ кунем, заказ қабул кунем, ба нархи мақсад каталог фурӯшен. шумо метонем ки ин хоси дили худтон аст. шумо метонем ки пул монем фурӯшен. чӣ хеле ки мехоҳем, ин аллакай бизнеси шумо аст. шумо худтон бояд ки роҳша биёвен. ин чӣ хел мефурӯшен, намефурӯшен, ин секрети шумо мешавад. барое ки ман ҳаракат мекунам ки духтарои ман чаққон шаванд, духтарои ман пешравӣ кунанд дар команда, ман ҳар як каталог 7,5-10,000 рубл розыгрыш мемонам. кадоми 50 бал мекунад розыгрыши 50 балада, кадоми 100 рубл мекунад розыгрыши 100 рублада, 1000 рублада иштирок мекунад. барои 50 балаҳо ман 500 рубли мондагиям. барои 100 балаҳо ман 1000 рубли мондагиям. ғайр аз ин бо сковородка, фен, чайник, анамихали чизои ҳар хела бо гарантини падарак мемонам. кадоми 5 каталог подряд 100 бали мекунад. ана бо ҳози мондагим кадоме ки мақсад ҳаракат мекунад, бриллианти директор мешавад, лична айман чалаи тилло падарка мегирад. барои ин аллакай аз шарту шароити наставник директор худаш дида барои командаш бозиҳо мемонад.
این لیچنا از کشیلوکی دیرکتر میشود، از کشیلوکی наставник میشود برای حرکت کردن کماندش پیش بروه. هر یک наставник هر یک دیرکتر میخواد که کماندش پیش بروه. کماندا که پیش رفت هم برای کنسولتانت همون شخص فایده های، هم برای من فایده های. برای ما همه وقت اپا خواهش ده یک اویله کلان شده کار میکنیم. دویم شکل که گذاشته دخترها شما انامین سیت پرودکسیه را در دویم شکل البته اینو به پول نیستن، اینو هر سش 99 من این یک تاش 99 روبل مقصد هر یک تامین 99 روبلی میگویم. سوم شکل تونه که گذاشته شما میتونه که یا دو تا دوخی ژنسکی گیرن یا که یک تا ژنسکو یک تا مورسکوی پدرکه. اینو پدرکه لیشن از طرف کمپانی نو ارزان میگوین برای شما. انا چهارم شکل که گذاشتن من این نبورا میگیرن. پنجم شکل که گذاشتن انا این پاماده یا مقصد من این پودره اینو یا цветоша میتونین любой خشمو ویبر کنین، لیکن همه شما دا پدرکه می اینو علیش نمیشوند، لیکن پیروی شب هر یک کتالوگ علیش میشود. امیدوارم که برای شما من مغزکک فهماندم. فقط فکری خودتو نکنید. من همین کوشش میکنم، مهنت میکنم، فکری خودم میکنم. بسیار کامنتاریا های نگاتیو روز تا روز من حیاتی من دیگرگون شده، من در حیاتی من پیشروی شده. روز به روز نگاتیو ها مقصد سخنایی که در حق ما بد می نویسن همینایی هم بسیار شده. من نمیفهمم ده یخی آدم را وقتی که من در عذاب بودم مقصد هم عذاب میکشیدم، روز تا بگه ای پشتی گوسپندو میدویدم، او میکشیدم، که میکندم و زغنو مرا می نویستن که یخلش می نویست او هم قدیلم می سوزتا بیچورا قروزت سخته تش می نویست که تو یکم صاحب نداری ترا ای زندگی عذاب خلاص کنن. من چیکار کردم؟ طاقت کردم. خداوند گفتگیه که بنده که صبر میکنه من بینم که وای صبر میکنه، شکرانه میکنه، من فیض و برکت در خانه وای دوباره میرسونم و او را با چند قیقی حرکت داره برای بهبودی زندگیش همون بوی بدولتش میگردونم. و این وعده خداونده، من وعده خداونده به جا آوردم. همون سختی زندگی را من 5 سال در قشلاق بز گوسپند نگاه کردم، لیکن در برابر این من در کمپانی فبرلی کار کردم. ولی آدما میگن که ما همسایه نداریم، شناس نداریم. من همسایه من نمیدونستن که من در فبرلی کار میکنم. ایزو میکشیدم که بگم شونه گفتن این جونای چه چوی خیلی میگه. گفتن من فقط به تلفن کار کردم، یگام همسایه من نمیدونست، یگام شناسی من نمیدونست. خش و تباری من بعدی که من در الیت دیرکتور بودم وقتی من اومده کار کردم. نه اگه بگم خش تباری من در کار در اومدم باور کردم، هیچ که باور نمیکرد. شوهر من باور نمیکرد. از دخترها میگن که ای شوهر ما مرا ازدواج میکنه که تو ایوده ای کار نمیبروی، تو نمیتونی. مرا میگفتن، مرا میگفت که تو زبانی روسیه ما گام میزنم، لیکن نه همه گپاش زبانی من میپیچه. من خوشرو گپ زدن نمیتونم زبانی روسیه من، اینا خطاگی خودم من میدونم. لیکن فقط مرا ازدواج میکرد که تو یک تا زبانی روسیه گپ زدن نمیتونی، کلمه های در زبان پیچونده نمیتونی. تو امروز درباره فیرمای کمپانی فبرلی که روسیه مسکو گپ میزنی. باور نمیکرد. لیکن من دخترها والله که در زندگیم یک خدم تا رفتستم. از ماه مای ما همین شهر مدنگورسک اومدگیم، خدم تا خانم هم از پلی کمپانی فبرلی خریدم، ماشین من همه حیات زندگی من خواندنم، پراوگیریم، از من به حد پلانای کلان دارم، همش از پلی کمپانی فبرلی. والله قسم میخورم در پیش 41,000 پرپیس چکم که یگام کس من در کمک کدگی نیست، یگام کس ابسلیوت نه، یگام کس کمک کدگی نیست. 3 باری رونه که شوهر من پسو به دختر ما 13,000 گذراندگی ما و شما میدونیم که 13,000 در 3 تا کودک هیچی نمیشه در این دور زمانه که کودکو کلان شدگن، زمانوی شدگن، همش فعل رفتاری خودش داره. من همین بود دخترها موضوع امروزه ما سمی گلاونی شما تل مونه یک دفتر روچکه بگیره بنویسه که شما از این زندگی چی میخواهید، چی آرزو داره، بنویسه آرزوهاتونه. من می نویستم، من همه آرزوهام نویستم، همه آرزوهام عملی گشت. انشاءالله رحمان به روزهای نزدیک در مسکو فورم میشه و فورمی همین کمپانی فبرلی من دعوتیم، بلیت ما گرفتگیم، رفته در همون صحنه کلان اشتراک میکنم، با نوار میکنم. شما میبینه کسانی که کار کردن میخواه رقم های تلفنی ما در روی اکران نویستگی، واتساپ، تنها واتساپ. من ایمو، وایبر، تلگرام اسپید نمیکنم.
вайбер кушодагим танҳо барои группаи кӯдакон садик ҳамун вайбердаи ман вообще истифода намебарам. ҳамин группа медорам, чӣ навигария мехонам, ҷавоб метиҳам, тамом. танҳо ватсап хоҳиш мекунам эҳтиромона аз шумо ки занг назанем. кор танҳо барои занҳост. дар ватсапи ман бинависед саида барои кор, тамом. ман шумо кати галасавои кати гал мезанам, кора мефаҳмонам, чизе ки намефаҳмед пурсе мефаҳмонам. фақат сабру тоқат кунед, ҳаматон да ҷавоб метиҳам. падрияд ё занг мезананд ё ки менависанд, 1 соат 2 соат гузашт аллакай ҳақорат мекунанд ки ҷавоб дода наметонӣ, чӣ ба номерота мемонӣ. сайда як тайба ҳамаи шумо 41,000 нафарен. ман ҳамаи шумо да успед намекунам яки якбора ҷавоб додам. манам кӯдак дорам, манам авқот мекунам, манам пасуда мешавам, манам хона тоза мекунам, манам кор дорам, хоб мекунам, мехезам. ҳамин хел ҳаёти манам рафтаистай. ман то ҳадди ақал кӯшиш мекунам бисёри вақт матақати шумо мегузаронам, дар ватсап мегузаронам. ғайр аз ин бо ман группаҳои корӣ дорам. ман ғайр аз ин бо аз ютуб тренингҳо гӯш мекунам дар бораи бизнеса чӣ хел пеш мебарӣ, ана чӣ хел пула истифода мебарӣ, пул кадом рола дар ҳаёти мо бозӣ мекуна. фикр накунед сайда фақат дар бораи бизнесу кору пул фикр мекуна. не духтаро, ман амри маъруфам гӯш мекунам, намозам мехонам, қуръонам мехонам, тоатам мекунам, намози таҳаҷҷуд ҳар шаб мехонам. ҳар ҳафта 2 бор рӯза мегирам, душанбе панҷшанбе. инам мекунам. лекин то он рӯзе ки дар бадани ман, дили ман кор мекунад, 3 та фарзанде ки ман таваллуд кардагим, ман фикр кардагӣ таваллуд кардагӣ, ман аз ҳаво таваллуд кардагӣ нестам. ман барои тарбияи фарзандом аз як каси дигар кӯмак талаб намекунам. барои чӣ? барои ки худованд барои ман чашми бино, ин давлати ман аст. дасти солим, пои солим ва ақли расо додагия. кӯшиш мекунам худам кор кунам, фарзандома ба воя барасонам. фарзанд калон кардан ин чӣ хел бигӯм, ин як чизе ҳаст ки фарзанде ки дар роҳи хуб тарбия кардӣ, калон ки кардӣ, фақат аз дунёам ки гузаштӣ, дафтари аъмоли ту пӯшида намешава. ҳарчанде ки ӯ фарзанд хайр мекуна, намоз мехона, қуръон мехона, савоби он дар дафтари аъмоли ман нависта мешава. инам медонам. духтарои азизу меҳрубон, тамошобинони азизу меҳрубон, валлоҳи ки ман хайр мекунам. ман аз пуле ки аз маоше ки аз компанияи Фаберлик мегирам, он тиллоҳое ки ман дорам, аз ҳамаи ино ман даже зиёдтӣ хайр мекунам. бовар кунед, дасти ба хайр дорам, лекин ман ҳама да падрият хайр кардан наметонам. смс беҳад бисёра. ман ӯ рӯз як духтара ки дига да хайр кардам, ҳамаш да хайр мекунам, лекин ман наметонам ку вай ному фамилияша гирам. ваям хиҷолат меша, худмам изо мекашам. барои ҳамин ман хайр мекунам. навистиян ки ай мошин хариданда мебурдӣ, пулша да сағирахона медодӣ, савоб мешед. охир ман мошин дар ҳаёти ман роли муҳима бозӣ мекунад. барои чӣ? барои ки мактаб аз хонаи ман дура, садик 3-4 дон болотаракай, имрӯз пагах хунук мешава. фарзандома ман ҳар рӯз такси фарёд мекунам, намегирам кӯдаки майда. барои ҳамин ман бисёр фикр кардагим, манам орзу ҳавас дорам. иқа меҳнатову азобои шабҳое ки ман хоб накардагим, кор кардагим, ба ин қуллаҳо буромадагим, ҳамаш барои осон кардани зиндагим, пешравӣ кардани зиндагим. ман ҳама пуле ки кор кунам, барам хайр кунам, худма дар азоб монам. чӣ дар кор иқа меҳнатои ман чени эбш бигем, чени фоидааш ман хайр кардаистам. барои ҳамин умедворам ки шумо мара нағз мефаҳмед. ман ҳама шуморо дӯст медорам. негатив ҳам менависен, ай негативҳои шумо бо ма як чӣ барои худма меомӯзам, хатогиёма ислоҳ мекунам. раҳмат ки шумо ҳастен, раҳмат ки комментария менависен. миннатдории худма ба кулли шумо мерасонам. хайртон аввалҳои оянда. худованд нигаҳбонатон. тамошобинони азиз, хубтарш ихе видео мекардам, хай майли ба фикрам понятно ҳай. ман видеоро проверка карда биромадам, дидам ки уқа сифро маълум нестай. ман пеш кардам, шумода нишон додагим. як бори дига ман ногуфта намона ки ғайр аз он бонусҳое ки мо аз тарафи компания мегирем, бо ҳастай бонус развития, бо ҳастай бонус стабилность. мақсад агар шумо муҳлати 8 каталог 100 балӣ мекунен ёки 18 каталог 100 балӣ мекунен, аз тарафи компания бо бонуси стабилност мегузара. мана якум каталоги гузашта, як каталог пеш бигем 5000 гузаштагӣ буд, каталоги гузашта 8500 рубл гузаштагӣ буд.
ана бо ҳастай бонус развития. Ман дар ҳамин каталоги гузашта ғайр аз ин бонусҳо ва ойликҳо 105 000 рубл бонуси развития гузашт. Ин барои ака ки ман активна кор кардастам, чаққон кор кардастам. Барои ҳамин бароиш меам тавсия метиҳам бонус пул бесконечния дар компания Faberlic пул саршавӣ дора, охир надора. Танҳо барои шахсои коргар кор ки кади обязательно маошу пул мегирӣ. ихе нестай ҳами куҷое кам ки рафти кассирӣ боша, грузчикӣ боша, полшӯӣ боша, то вазифаи правилаи ҳамун магазини компанияро ки накардӣ, то дар ягон маҳал вай одам ойлик пул наметиҳад. иншоаллоҳи раҳмон дар пеш мара интизораи анамин 5.5 миллион. ман нав дубор шид партнёр шудагим. агар 6 каталоги дигар ман звания партнёрия закрит кунем, иншоаллоҳи раҳмон ана ин пула мегирам. ин пула ки гирифтам, боз ниятҳои ман зиёда. ҳамаи шуморо ҳамроҳи худам мегирам дар каналам. оянда пешравиҳома, зиндагима ҳамаша қати шумо поделиться карда ки аз рӯзи аввал бо ман будед, ҳамаша нишон метиҳам ки чӣ пешравиҳо боз дар командаи ман шудестай, дар ҳаёти зиндагии ман шудестай. мана ин бонусҳо, мана ин маркетинги компанияи Faberlic. агар ягомтаи шумо бигем ки фаҳмона боша, мана ҳамаш, мана пулоша бине, мана стоп куне, скриншот куне бине, ҳамаш. ҳама инама фаҳмондам. ай рӯи фаҳмондаги мана айми рӯи суратам одаме ки бифаҳма ва баақл боша, бизнес кардан бихоҳад. не обязательно шумо диплом дошта боше, не обязательно шумо саводи олӣ дошта бошед. дар командаи ман ҳастанд шахсоне ки тома нависта наметавонанд, голосовой кати кор мекунанд ҳастанд. ман худам диплом надорам, ягон чи надорам. мана бигем ки ҳама орзуҳом дар зиндагӣ амалӣ шид. шахсоне ҳастанд ки 4 диплом доранд, лекин ягон пешравӣ дар ҳаёти зиндагишон нест. ман ягон ҷо дипломам надорам. мактаби миёнае то синфи 9 хондагим духтаро. мана ҳамаш дар дасти худтонай. он чизе ки шумо мехоҳе ҳаракат каде ҳамура метоне карда, ҳамун орзутон амалӣ карда метоне. агар ки шумо ин одам кӯмак талаб каде, ай вай одам кӯмак талаб каде, шумо мая туғри фаҳме. шумо ҳаёттонда ҳамихе мере. ҳар як мушкилие ки пайдо шид, шумо як касе ки кӯмак талаб кардан мегире. шахсе ки кор мекуна, вай меҳнат мекуна ки зиндагии худаш дигаргун шава. як бор шумода ёрдам мекуна, 2 бор шумода ёрдам мекуна. охир вайам вазифаи вайда намедоре ки ҳама вақт як одамда ёрдам куна. ман намегӯям ки мушкилитон пайдо шид, кӯмак талаб накуне, куне, на ҳама вақт. кӯшиш куне мушкилитона худтон ҳал куне. одамои қарздор қити нагарден. одамое ки ман намегӯям ки аз одами қарздор қити вообще гап назане. не, одаме ки мақсад қарздор, кӯшиш куне дар ҳаёт қарздор нашаве. қарздор ин охир тамоман дар фикри ақидаи одам рост намебия. ман буд ҳама шароитош буд. ман метонистам ки ипотека гирим, центри Москва даравам зиндагӣ кунам. метонистам. ман ин кора накардам. барои чӣ? барои ки ман намехоҳам. ман ҳамин будагишда шукрона мекунам. ҳаминаш ҳаст. як кулбача дар даруни як қишлоқам боша ҳаст. ҳаминашда ман шукрона мекунам. одамое ки проблема рӯи ҳам проблема мекунанд, хеле одамо кати бовар куне, шиштихезам накуне. проблемаи шумо мешава. ҳар як одам дар зиндагиш проблема дора. проблемаро публично бироварда гап зада намешава. барои ҳамин кӯшиш куне, кор куне, проблематонро ҳал куне. барои ҳаматон бурборӣ хоҳонам. худованд дунёро тинҷу амонӣ бигардона. анами хеле тамошобинони азиз, бо ҳамаи шумо худоҳофизӣ мекунам. он шахсоне ки сабр карден, тоқат карден, то охири навори мо гӯш карден, тамошо карден. барои ҳаматон пешравиҳо бурборӣ хоҳонам дар соҳаи зиндагиам, дар соҳаи бизнесам.